инак дар давлати қатар бозиҳои чемпионати ҷаҳон оид ба футбол шурӯъ гардиданд. расми кушоиши бозиҳо бо шукӯҳу шаомати хос ҷараён гирифт. баъди он дар ин варзишгоҳ мафсум ба албайт дар шаҳри хур аввалин бозии ҷоми ҷаҳон 2022 миёни мунтахаби эквадор ва мизбони ҷоми ҷаҳон қатар сурат гирифт. бартарии эквадориён назаррас буд ва онҳо бо натиҷаи 2-0 пирӯз шуданд. ҳарду гол дар нимаи аввали дидор зада шуд. капитани дастаи эквадор Энер Валенсия дар дақиқаи 16-ум аз ҷазои пеналти ҳисобро боз кард. баъди 15 дақиқа ҳуҷуми эквадориҳо бо голи дуввум анҷом ёфт. бори дуввум Валенсия бо зарбаи сар онро ба ҳадаф расонд. дар варзишгоҳе ки 60 000 мухлис мебурд, 67372 дилбохтагон ҷой гирифтанд. чӣ гуна 7372 нафари зиёдатӣ дар ин варзишгоҳ ғунҷиданд, алҳол норӯшан аст. дар ин вохӯрӣ довар Даниело Орсатои итолиёвӣ 6 корти зардро ба футболбозон раво дид. мегузарем ба гурӯҳи Б ки имрӯз рақобатҳо шурӯъ гардиданд. дар ин гурӯҳ дастаҳои мунтахаби Англия, Эрон, Амрико ва Уелс бо ҳам омаданд. ҳоло бо ин дастаҳо шинос мешавем. дастаи мунтахаби Англия аз пурзуртарин дастаҳои ин гурӯҳ маҳсуб мешавад ва қадимтарин ҳам ҳаст. то ин дам дар 16 чемпионатҳои ҷаҳон иштирок кардааст. дастоварди афсунгарон ва эҳёгарони футбол як маротиба унвони қаҳрамонӣ дар соли 1966 мебошад. дар қаҳрамонии аврупо то ҳол ягон пирӯзӣ ба даст наовардаанд. ноиби чемпиони соли 2020 ду медали биринҷӣ ҳам доранд ки ба солҳои 1968 ва 1996 рост меояд. мунтахаби Англия дар раддабандии ҷаҳонӣ дар зинаи панҷум мавқеъ гирифтааст. арзиши ҳайати ин даста 1 миллиарду 290 миллион евроро ташкил медиҳад. миёни 32 дастаи иштирокдор англисҳо дар зинаи аввал қарор доранд. ҳайати имсолии ин даста хеле ҷавон ва ояндадор мебошад. онҳо дар чемпионати аврупо соли гузашта аз дастаи мунтахаби Италия аз зарбаҳои пеналти баъди бозӣ ба бохт рӯбарӯ шуданд. ин дастаро аз ҳама пурқувваттарин дастаи мундиал ҳисоб мекунанд. ситораҳои беҳтарин дар ҳайаташ ҳузур доранд. раҳим Стерлинг, Мейсон Маунт, Ҷордан Ҳендерсон, Гарри Макгвайр ва Ҳарри Кейн дилу дидаи ин дастаанд. Ҳарри Кейн дар ҳайати дастаи Англия 50 тӯб ба самар расонидааст. ӯ метавонад дар ин чемпионати ҷаҳон аз рекордсмени англисҳо Уэйн Руни ки 53 тӯб дар ихтиёраш ҳаст пеш гузарад. сармураббии ин даста Гарет Саутгейт аз соли 2016 инҷониб футболбозони англисро машқ медиҳад. дар гурӯҳи Б дастаи мунтахаби Амрико ҳам ҷои худро дорад. 7 маротиба ҷоми тиллоии Конкакафро ба даст оварда, 1 маротиба ҷоми миллатҳои ин минтақаро соҳиб шудааст. ҷои севуми чемпионати ҷаҳон дар соли 1930 ягона натиҷаи назаррас дар ҷоми ҷаҳон мебошад. дар бозиҳои олимпӣ медали нуқра ва биринҷии соли 1904-ро дорад. дар ҷоми конфедератсия ҳам 2 биринҷӣ ва 1 нуқраро комёб шудааст. дастаи мунтахаби Амрико аз нигоҳи дастовардҳо дар Конкакаф танҳо аз дастаи мунтахаби Мексика қафо меистад. амрикоиҳо соли 2026 якҷоя бо Мексика ва Канада мизбони ҷоми ҷаҳони футбол хоҳанд шуд. Лэндон Донован ва Клинт Демси бо 57 голӣ беҳтарин нишонзанҳои ин даста ҳастанд. амрикоиҳо дар раддабандии ҷаҳонӣ дар зинаи 15-ум имрӯз ҷой гирифтанд. арзиши ҳайат ба 212 миллион евро баробар аст. ин омор дастаи мунтахаби Амрикоро дар ҷои 18-ум байни 32 даста нигоҳ медорад. ҳайати асосияш аз клубҳои футболи аврупоӣ ҳастанд. Кристиан Пулишич аз ҳама ҷавонтарин бозигари дастаи мунтахаби Амрико аз рӯи нархгузории бозигарон бо арзиштарин ба ҳисоб меравад. мураббии даста Грег Берхалтер таҷрибааш на он қадар зиёд буда аз соли 2018 бо дастаи Амрико ҳамқадам аст. ӯ дар дастаҳои Нидерландия, Англия, Германия
ва Америка пештарбозӣ намудааст. заҳмати ӯ ба дастаи мунтахаби Америка ду ҷоми тиллоии конкакаф ва ҷоми миллатҳои ин қитъаро сазовор гардонидааст. тими миллии Эрон 5 маротиба дар бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон пештар иштирок намуда, маротибаи шашум ба ин бозиҳо омад. аз бозиҳои гурӯҳӣ то ҳол боло нарафтааст. 3 маротиба ба гирифтани ҷоми Осиё даст ёфта, ки охиринаш ба соли 1976 рост меояд. 5 ҷоизаи сеюми мусобиқоти осиёиро дорад. ба соли 2019 баъд аз Қатар ва Ҷопон дар ин ҷом сеюм шуд. эрониҳо дар нишондоди рейтинги ҷаҳонӣ дар зинаи 27-ум қарор доранд ва ин пурқувватии дастаро баҳо медиҳад. арзиши бозигаронаш ба 76 миллион евро дакка мехӯрад ва биёед дастаҳои ҷоми ҷаҳони соли 2022 дар зинаи 27-ум мебошанд. сарбони даста эҳсон ҳоҷисафӣ аз АЕК Юнон, Маҳдии Торимӣ аз Порту, Милод Муҳаммадӣ аз АЕК, Алиризо Ҷаҳонбахш аз Фейенорд ва Сардор Озмун аз Байерни 04 мебошанд. Томон Қудус намояндагиро аз Брентфорди Англия дорад. алии доӣ аз беҳтарин бозигарони эронест, ки аз соли 2004 то 2021 беҳтарин нишонзан миёни дастаҳои миллии кишварҳои ҷаҳон буд. ӯ ба дарвозаи ҳарифон 109 тӯб задааст. маҳз рекорди ӯро Криштиану Роналду иваз кард. Карлош Кейруш Дроган Скотчро пеш аз оғози чемпионати ҷаҳон иваз намуд ва дастаро ба ҷоми ҷаҳон овард. ин баргашти дуввуми ӯ ба дастаи мунтахаби Эрон мебошад. пештар мунтахабҳои Миср ва Колумбияро низ тамрин додааст. ниҳоят расидем ба дастаи мунтахаби Уелс. ин даста маротибаи дуввум ба бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳонро хад мегирад. соҳиби ҷои дуюми чемпионати Аврупо дар соли 2016 аст. ҳанӯз соли 1958 ин даста дар чемпионати ҷаҳон ширкат карда буд. ҳоло мавқеи манзарати ин даста дар Аврупо хеле боло рафтааст. футболбозони Уелс ба бозиҳои ниҳоии имсола аз ҳисоби бурдашон бар Австрия ва баъдан Украина рохат пайдо карданд. арзиши мунтахаби Уелс ба 139 миллион евро баробар аст. ин нишондиҳандаи 20-ум дар ҷоми ҷаҳон мебошад. дар раддабандии ҷаҳонӣ бошад, зинаи 19-умро ишғол мекунанд. байни бозигаронаш Аарон Ремзи, Даниэл Ҷеймс ва Гарет Бейлро қайд кардан ба маврид аст. Бейл аз ҳама бештар дар ҳайати даста бозӣ кардааст. сармураббии уелсиҳо Роберт Пейҷ яке аз бозигарони беҳтарини собиқи ин кишвар ба ҳисоб меравад. ӯ баъди ба таври ғайричашм дошт аз мақомаш барқарор кардани Райан Гиггс дар соли 2021 ба даста пайваст. дар ин гурӯҳ англисҳо беҳтар ҳастанд. уелс ва ё амрико метавонанд дар зинаи дуввум мавқеъ дошта бошанд.